Ассалому Алайкум, бародаро. Бисёр заказ кардем ва хеле медонем ки через интернет чандин намуди товарон мефурӯшам. Баъд дар дигар видео гуфта будам ки ба ғайр аз дороҳое ки мефурӯшам, ба ғайр аз мақсад повербанк, чихол стеклое ки мефурӯшам ҳастам. Бо бародар Машинка бисёр бародаре ки дар стройко кор мекунанд, ки дар корхонаҳо кор мекунанд, мисол мегӯянд ки ака мо дар жилет хати неудобно гирифтан ё ки мақсад барои мӯй сар гирифтан бародаре ҳастанд ки дар ҷои кор мӯй сар гирифтан метавонанд, просто Машинка дар кора. Ва ҳам хотир тавсия метавонам бародарҷоно ай ҳама да фирмои хубе ки дар ҳамаи полин внутри Россия хадавояй бародарҷона намудай ҳам экономичная, ҳам мисол бо вақте ки зарядиш кам монд ё ки мисол чанд қа заряд дора нишон метад. Помозер меган ҳам хел намудай ҳамин товараю ҳамин чиза, лекин дигар намуди фирмош ҳастай. Боҷа 3-4 намуди фирмош ҳастай. 1 2 3 4 5 тамиҷа чӣ хеле ки ҳамин мақсад бародаро бисёр шуд мами Машинкара бугум уже хичо медонад ки чӣ хел кор мекунад ва тарзи кор карданаш чӣ хеле. Бисёри бародарое ки парикмахер кор мекунанд медонанд ё барбершопода кор кардаган ҳамин намудай просто, лекин и дигар намуди фирмош ҳастай. Мақсад 5-6 намуди дигараш ҳастай. ҳастай бел ранги сафедиш ҳастай, ранги воениш ҳастай, сериш ҳастай, чандин намудош ҳастай. Ва бародаро ки мехоҳанд ки экономични чизо дар коратон намеора тавсиятон метон бародаро ҳастан. инҷа 3 намуд чай. Мақсад чия 3 намудош инҷа ҳаста барои бинира тоза кардан. Баъзе бародаро ҳастанд ки мефурӯханд ки хуштабиатанд, мефурӯшанд ки мақсад чӣ тай бошад, чӣ то дарунӣ бошанд, тоза бошанд. Барои бинишон тоза кардан ҳастай. Ва бародаре ки мехоҳанд риш дорен кантовка кнен, ай поём мисол ҷора кантовка кнен ҳаста. иш барои мисол кантовка кардани риш ё ки баъзе одам мехоҳанд ки барои гардан ё ки мисол барои сара кантовка кунанд. иш барои ҳамуш стрижка кардан. 3 намудаш ҳаста: барои бини, барои риша кантовка кардан ва барои мӯй сара гирифтан. Мехоҳем агар бихоҳем ман мисол нишон метам, лекин видеои ман камтар дарозтарак мешавад. Ба ҳамин хотир ҳар бародарое ки заказ карданиян метавонед ки дар ватцап ё телеграмми имомо бинависен. Бихоҳен агар ман худам отдельно суратҳошонро ройтон мекунам. чӣ хеле ки мебинем бародаро комплекта ҳеч надораган комплекта ина бародар. И худаш як ҳам Машинка, лекин фақат ҳам саракош алиш меша. И барои барои риша гирифтанай, иш барои мӯй сар ва иш барои бинира тоза кардан ё барои гушхора тоза кардан бародаро. Метавонед ки заказ кунед. мо қарор дорем дар шаҳри Санкт-Петербург, лекин ба тамоми шаҳрҳои Россия тарики Почта Россия равон мекунем. Иҷа агар ки ҳозир мо видео сёмка кунем, рости гап қариб мумкин 10-15 минут бигзара, лекин ҳамин коротки видео кардам гап мезанам бародаро. иҷа чанд намудаш ҳастай да. иҷа намуди калонтаракош ҳастай. мақсад ин намудош ҳастай. бо аса ҳамин намуде ки сетагар дорем, бо 4 нишастай, бо фирмое ки германски меган ё ки бародарое ки меган ки брат дори ягонта тенҷиш боша, мақсад майли пулша, мақсад фикр накунам, мақсад моли качествои хубуш боша. ҳастай молои качествои хубуш будагӣ, лекин бародарое ки конкретно хариданиен, мақсад бинависем ки точно шумо мола конкретнаша мехоҳем. Бисёр бародарон менависанд ман арзон, барое ки медонам ки мо мардум бисёр чизи арзонтарака мехоҳем. Арзоншам хубай, лекин бо бародаре ҳастай качествои хубтаракша мехоҳам. совет метем дигар намудоша ҳастанд, бо болотарак да мақсад ин намудош ҳастанд. кадом бародаре ки мехоҳед шумо заказ кунед, ман худам видео кардам, мақсад отдельно хитон роӣ мекунам ё ки суратҳошонро равон мекунам, нархномаша гаптон мезанам. маъқул кишид ба тариқи почта чӣ хеле ки дигар намуди дору товару чизое ки мефурӯшам, ҳамин хел бо тариқи почта шумо дар равон мекунам ҳама ҳамин товарое ки дар инҷа ҳастай. ва бидонед дар канали мо обуна шавен ва дар онҷа чандин намуди мисол барои телефон, навушник, стекло, чихол, повербанк, барои риш баровардан, барои фарбе шидан, барои хароб шидан, в общем короче мо шумо канали мо бидонед тамоми намуди чизош ҳастай. шумо фақат заказ кунед, мо метавонем тариқи почта Россия тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон агар возможность шавад, Тоҷикистонам равон мекунем.